салом духтаро, салом ба ҳама. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯз ман завтрак тайёр кардастам. Аллакай колбасаро мехе буридам. Ҳамун сир дар кӯрай, хлеб дар кӯрай, шира қатида тухм якҷоя кардам. Ҳамихе хлеба тар мекунем, дар авған мемонем. Дар болош колбасаву сир мемонем. Як тарафаш ки сирх шид, як хлеби дигар ҳамихе тар мекунем, бо дар болои иш мемонем. Ҳар ду тарафша сирх мекунем, мегирем. намихе тайёр шид. бениҳоят бамаза меша. шумо ҳам тайёр кунед. ман аллакай дуюмша мондум, ҳамихе тар кардам, чиқади якумша нишон додам, дуюмшам ҳамихе. барои чӣ ки вай хлеб калонтар буд, ман майда накардам, набуридам. иша майдатарак хлеб мондам, барои кӯдако хӯрданашон осон шавад. дар болои иш ҳамихе ширу тухми якҷоя кардагиро рехтам. ҳамихе хлебимо тайёр шид. шумо ҳам ҳатман тайёр кунед, бинед. инҷа кӯдакои ман завтрак кардастиянд. аллакай дидем ки кӯдакои ма хӯрдан, дасетаи хӯрдан. марам боша шиштам завтрак мекунам, чой мехӯрем. баъд кӯдако қати берун мерем, бозӣ мекунам. инҷа кӯдакои ма бозӣ доранд.